дуруд ба кулли шумо азизони дилу дида аз ноҳияи табиӣ сайёҳии Рашт. Ин лаҳза нашри навбатии барномаи таҳлилии сиёсии пешрафтро дар ноҳияи мазкур таҳия дорем. мавзӯи имрӯзаи барномаи таҳлилии сиёсии пешрафт доир ба он ки мақомоти иҷроии ҳокимияти давлатии ноҳияи Рашт ҳамкориро бо соҳибкорони маҳаллӣ дар кадом сатҳ ба роҳ мондааст ва муваффақияту дастовардҳои мақомоти иҷроии ҳокимияти давлатии ноҳия ва соҳибкорон чӣ гуна аст, имрӯз дар идомаи барномаи таҳлилии сиёсии пешрафт ба шумо маълумот медиҳем. дар раванди ташаккул ва рушди Тоҷикистон чун давлати соҳибихтиёру мустақил соҳаи иқтисодиёт бо такя ба рушди фаъолияти соҳибкорӣ ва бахши хусусӣ нақши ниҳоят бузург дорад. Бинобар ин аз рӯзҳои нахустини истиқлолияти давлатӣ ба рушди соҳаи мазкур эътибори аввалиндараҷа зоҳир карда шуд ки ҳадафи асосии он пеш аз ҳама афзоиши мунтазами тавлиди маҳсулоти ватанӣ, муҳайё сохтани ҷойҳои нави корӣ, истифодаи самараноки захираҳои мавҷуда ва ба ин васила баланд бардоштани сатҳи некуаҳволии мардум маҳсуб меёбад. ноҳияи Рашт яке аз ноҳияҳои табиию сайёҳии ҷумҳурӣ буда дар масоҳати 4,6 километри мураббаъ масоҳат паҳн карда 97% онро кӯҳҳои сарбафалаку ғанӣ аз моддаҳои табиӣ фаро гирифтаанд. бо шарофати истиқлолияти давлатӣ ва ваҳдати миллӣ дар 10 соли охир қатори дигар шаҳру ноҳияҳои ҷумҳурӣ пешрафти назарраси ин ноҳия бахусус дар самти соҳибкорӣ баръало аён гардида симои ноҳия куллан дигар гаштааст. мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии ноҳияи Рашт ва мардуми заҳматкаши ин ноҳияи дурдаст якҷо бо соҳибкорони бонангу номус ва шахсони саховатпеша ҷиҳати бунёди иншооти ба нақша гирифташуда ва ободу зебо гардонидани диёри худ рӯз ба рӯз саъю талоши бештар карда истодаанд. мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии ноҳияи Рашт дар ҳамбастагӣ бо соҳибкорони маҳаллӣ пешрафти истеҳсолоти кишоварзиро омили муҳимтарини таъмини амнияти озуқаворӣ дар ноҳия маънидод карда, ба ин мақсад масъалаҳои истифодаи оқилонаи замин, баланд бардоштани ҳолати мелиоративӣ ва ҳосилнокии он, содироти меваю сабзавотро аз ҷумла вазифаҳои аввалиндараҷаи хеш ҳисобиданд. дар ин замина дар шаҳраки ғарби ноҳия аз ҷониби соҳибкори муваффақи оилаи Сиарфо Муҳаммадроиб Шоев дар масофаи 3,5 гектар замини назди соҳили дарёи Сурхоб хоҷагии деҳқонӣ бунёд намуда дар хоҷагии деҳқонии мазкур боғдорию кишоварзӣ ба роҳ монда шуда ҷиҳати ҷалби меҳмонону сайёҳон ба мавзеи мазкур як иншооти хурди сайёҳӣ низ мавриди баҳрабардорӣ қарор гирифтааст. имсол дар доираи мубориза бар буҳрони пандемияи умумиҷаҳонӣ ҷиҳати таъмини сокинони ноҳия бо маҳсулоти ниёзи аввал, мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии ноҳияи Рашт дар якҷоягӣ бо соҳибкорони маҳаллӣ дар самти кишоварзию боғдорӣ таваҷҷӯҳи хоса роҳандозӣ намуданд. дар рафти мушоҳидаҳо аз ғундории ҳосили картошкаи фасли поизи имсолаи хоҷагии деҳқонии Роиб ва хоҷагиҳои деҳқонии ноҳия аён гардид ки натиҷаи ҳамкориҳои мақомот бо соҳибкорон дар самти кишоварзӣ назаррас аст. ҷамъоварии мева низ дар ноҳия аллакай оғоз гардида дар хоҷагии деҳқонии Роиб ҳосили фаровони себу ноку ангур ба мушоҳида мерасад. роҳбарияти хоҷагии деҳқонӣ Муҳаммад Роиб Шоев зимни суҳбат иброз доштанд ки дар соли оянд нақша доранд дар як қисми замини ҳамин хоҷагии деҳқонӣ бунёди як иншооти иборат аз 3 ошёнаро ба роҳ мемонанд ки дар ошёнаи аввал корхонаи хурди истеҳсолии афшураҳо, дар ошёнаи дуюм марказҳои хизматрасонӣ ва дар табақаи сеюми бино меҳмонхонаи замонавиро сохта мавриди баҳрабардорӣ қарор медиҳанд. имрӯзҳо ҳисси ватандорӣ ва дарки худшиносӣ дар замири соҳибкорони мо бедор гардида, тавре ки худ дидед аз баландтарин деҳаи лояк ба маркази ноҳия овардани хати оби нӯшокӣ барои 9000 аҳолӣ аз ҷониби соҳибкор Муҳаммадроиб Шоев ва аз ҷониби ватани Фарозов барои мардуми деҳаи Тагоба овардани хати оби нӯшокӣ ва ҳамзамон аз ҷониби соҳибкори муваффақ Ғайёр барои мардуми деҳаи Тагоба ва Каландак таъмири қариб 4 километр роҳ ва ҳамзамон асфалтпӯш кардани онҳо нишон аз ҳисси ватандории онҳо мебошад ки имрӯзҳо бунёди иншоотҳо ва сохтмонҳо дар ноҳияи Рашт афзуда истодааст ва дар партави ҳама ин созандагиҳо дар дудастарин деҳаи Ҳиҷборак аз ҷониби омӯзгор
бунёди китоб аз ҳисоби маблағҳои пасандазнамудааш бунёди китобхонаи шахсӣ барои мардуми ҷамъияти деҳоти ҳиҷборак низ аз назар дур намемонад ва ҳамзамон имрӯзҳо аз ҷониби соҳибкорони муваффақ дар деҳаҳои дурдастарини ҷамъиятҳои шаҳракию деҳотӣ бунёди толорҳои варзишӣ, майдончаҳои варзишӣ, ин ҳам боиси ифтихори мардуми раштонзамин ҳаст ки ҳисси созандагию бунёдкории онҳо беш аз беш афзуда истодааст. бинандагони гиромӣ, дар идомаи барномаи таҳлилии сиёсии пешрафт дар ноҳияи Рашт ин лаҳза доир ба мавзӯи асосӣ, яъне мутобиқи маълумотое ки ба даст расидааст, то анамин замон, яъне қубурҳои замони шӯравӣ дар хизмат мекард барои таъмини оби нӯшокӣ истиқоматкунандагони шаҳраки ғарм ва деҳаҳои атрофи он ки 9000 аҳолиро дар бар мегирад ва бинобар сабаби офати табиие ки якчанд сол қабл дар ин ҷо омад, қубурҳои ҳамон замони шӯравиро корношоям кард ва дастрасии оби нӯшокӣ барои истиқоматкунандагони шаҳраки ғарми ноҳияи Рашт бисёр ҳам душвор гардид. Вале бо ташаббуси соҳибкорони маҳаллӣ, яке аз соҳибкорони маҳаллии ватандӯсе ки дар ин ҷо корҳои ободониву созандагиро роҳандозӣ кардааст, Маҳмад Роиб Шоев, ва дар ҳамкорӣ бо мақомоти иҷроии ҳукумати давлатии ноҳияи Рашт шабакаи обтаъминкуниро дубора барқарор дорад дар шакли муосир ки корҳои сохтмонӣ дар ин ҷо ҷараён дорад. Мутобиқи нақша бояд анамон мардуме ки аз оби нӯшокӣ танқисӣ мекашанд бо оби тозаи ошомиданӣ аз ҳамин домани кӯҳсор ҷоришаванда таъмин намоянд ва айни ҳол дар назди мо ҳузур доранд Саъдуллоев Маҳмад Сидиқ, сардори корхонаи фаръии давлатии хоҷагии манзиливу коммуналӣ ва обу канализатсияи ноҳияи Рашт. Мегуфтед ки ин лаҳза ҳамин иқдоме ки аз ҷониби соҳибкори маҳаллӣ роҳандозӣ шудааст дар кадом сатҳ ва корҳои сохтмонӣ чӣ гуна ҷараён дорад? Имрӯз аз тарафи соҳибкори маҳаллӣ Маҳмад Роиб Шоев ва бо дастгирии мақомоти иҷроии ҳукумати давлатии ноҳияи Рашт корҳои сохтмонӣ аллакай сар шуданд. Дар оянда дар рӯзҳои муайян, дар вақти муҳлати муайян шуда сохтмон ба итмом мерасад ва мардуми шаҳраки ғарм ки чанд сол шуд аз ҳисоби оби нӯшокӣ азоб мекашиданд, масъала танқисӣ мекашиданд, дастрас карда мешавад ба мардум. Мутобиқи нақшае ки дар дасти шумо ҳаст, бояд ки муҳлати ба анҷомрасии ҳамин шабакаи таъминкунии оби нӯшокие ки аз ҷониби соҳибкори маҳаллӣ роҳандозӣ шудааст дар чанд муддатро дар бар мегирад? муҳлати амалишавиш дар давоми 1 моҳ бояд сохтмон ба атмом расад ва корҳои сохтмонӣ ба анҷом кай оғоз шуд корҳои сохтмонӣ? 2 рӯз шуд ки мо имрӯз кор карда истодем. Яъне рӯзи дуюм аст ки иқдоми бунёдкорӣ аллакай ҷараён дорад. хуб, ташаккури зиёд, саломат бошед. Бинандагони гиромӣ, пайгирӣ намоед барномаи таҳлилии сиёсии пешрафтро меравем доир бар рушду пешрафти ноҳияи Рашт ба шумо иттилоъ диҳем. об манбаи энергия буда қувваи пешбарандаи тараққиёти иқтисодӣ ва омили боло бурдани сатҳу сифати зиндагии мардум маҳсуб меёбад. корҳои бунёдӣ дар шабакаи обтаъминкунии шаҳраки ғарм бо суръат идома дошта, дар кӯтоҳтарин муҳлат 9000 сокини шаҳрак бо оби тозаи ошомиданӣ таъмин мегарданд. бо мақсади дастгирии соҳибкорӣ, беҳтар намудани фазои сармоягузорӣ, муҳайё намудани шароити мусоид барои субъектҳои соҳибкорӣ ва мусоидат ба рушди соҳибкорӣ дар ноҳия, фазои хуби ҳамкорӣ миёни соҳибкорону мақомоти иҷроия роҳандозӣ гардидааст. дар доираи ҳадафҳои мазкур ва истиқбол аз 30-умин солгарди истиқлолияти давлатӣ, корҳои созандагию бунёдкорӣ дар ноҳия ба шиддат ҷараён дошта, бо қомат афрохтани биноҳои маишию фароғатӣ дар маркази ноҳия ва ҷамоатҳои атрофи он шукӯҳ шаомати симои ноҳия рӯз ба рӯз тағйир ёфта истодааст. ҷамъияти дорои масъулияташ маҳдуди Сиарион ки роҳбари он соҳибкори маҳаллӣ Шоев Раҳматшо маҳсуб меёбад, бо ташаббуси навбатии худ дар кӯчаи сарипули шаҳраки ғарми ноҳия дар масоҳати 4 гектару 71 метри мураббаъ корҳои ободониро роҳандозӣ намудааст. ҷамъияти дорои масъулияташ маҳдуди Сиарион соли гузашта дар мавзеи мазкур маркази ташхису табобати Сиарионро ки дорои шароити муосири тиббӣ аст мавриди истифода қарор дода, айни ҳол дар шафати он корҳои бунёдкории марказҳои хизматрасонӣ, меҳмонхонаи замонавӣ, маркази савдои боҳашамат, тарабхона, нуқтаи фурӯши сӯзишворӣ, ҷои таъмиру шустушӯи автомобилҳо
ва бунёди дигар иншооти хизматрасон бо суръат ҷараён дошта дар марҳилаи анҷомёбист. корҳои сохтмонӣ бо сифат ва стандарти талаботи муосир роҳандозӣ гардида баъди анҷоми корҳои бунёдӣ дар иншоотҳои мазкур зиёда аз 200 нафар сокинон бо ҷойи кори доимӣ таъмин мегарданд, мегӯяд соҳибкори маҳаллӣ шоев раҳматшоҳ. чуноне ки шумо дида истодаед, ин сохтмонҳо 4 сол боз корашон идома дорад. порсол мо як бинои касалхонаро ба муносибати иди истиқлолияти ҷумҳурии Тоҷикистон дар омадани ҷаноби олӣ супоридем. он кас дидан карданд, бисёр хурсанд шуданд. дар паҳлӯи ҳамин бинои касалхона якчанд биноҳои дигар мо сохта истодаем ки ҳамаш барои хизматрасонии мардум, барои таъмин кардани ҷойи кор ва маҳайё гардидани маош пешбинӣ гардидаанд. дар паҳлӯи ҳамун касалхона мо як меҳмонхонаи замонавӣ сохта истодаем. дар паҳлӯи ӯ як ошхонаи хуб барои омадани меҳмонон ва хеле бошандагони ноҳия сохта истодаем. дар паҳлӯи ин бошад як бозори замонавӣ сохта истодаем ки чуноне шумо дидан кардед, дар арафаи ба анҷом расид. мо ҳам ҳамчун фарзандони ҳамин сарзамин, фарзандони ҳамин миллат сиёсати президентамонро албатта ба мадди назар гирифта дар ноҳияи Рашт ҳамин маҷмӯаи биноҳое ки шумо дидан кардед сохтем ки то имрӯз зиёда аз 50-60 миллион сумми тоҷикӣ дар ин биноҳо сарф гардидааст ва шояд боз ҳамин қадар дигар ҳам сарф шавад. Не ки ман бовар мекунонам шуморо ки ин биноҳо ҳамааш то тирамоҳи соли 2021 ба охир хоҳанд расид. ҳама он кореро ки бародарони мо якҷоя дар ҳамин ноҳияи Рашт бунёд карда истодем, албатта барои ободӣ, зебогии ватан, барои ба ҷойҳои кор таъмин шудани мардуме ки имрӯз беҷои кор ҳастанд равона гардидаанд. мо албатта бовар мекунонем тамошобинони барномаро ки оянда низ баъди ба идмом расондани ин сохтмонҳо, албатта ин сохтмонҳо сода нестанд, хело масъулталаб ҳастанд. баъди ба идмом расондани ин сохтмонҳо бо ташаббусҳои нав мегирем, агар имконияту шароити мо молиявӣ мо тақозо кунад, ҳамин тенҷиву амонӣ бошад ҳамин хел дар мамлакат, албатта мо боз чизҳои нав дар нақша дорем, бунёд хоҳем кард. инчунин соҳибкорони муваффақи оилаи Сияруфо иброз менамоянд ки азм доранд корҳои бунёдкорию созандагиро дар ҳамкорӣ бо мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии ноҳияи Рашт вусъат дода дар кӯтоҳтарин муддат бунёди як зумра корхонаҳои истеҳсолиро низ ба роҳ монанд. дар доираи солҳои рушди деҳот, сайёҳӣ ва ҳунарҳои мардумӣ дар мавзеи хокаки дарраи Камароби ноҳия бо ташаббуси соҳибкори маҳаллӣ Бобоҷонов Муҳибҷон як пули мустаҳками мутобиқ ба шароити кӯҳистон дар дарозии 12 метр омода гардида дар он тарафи дарё ки аслан аз санглох ва ҷангал иборат буд, соҳибкори маҳаллӣ иқдом гирифтааст ки дар ин ҷо бунёди маркази фароғатии сайёҳӣ ва дар қисми болоии он картошкапарварию боғдориро низ ба роҳ монад. имрӯз ҷиҳати муаррифию эҳёи мавзеъҳои назаррабову рушди кишоварзию боғдорӣ дар дарраи Камароб соҳибкорони зиёде фаъолият доранд ки умед аст дар кӯтоҳтарин муддат дарраи Камароб мавриди таваҷҷӯҳи хоси меҳмонони дохилу хориҷ қарор мегирад. маҳз ҳамин табиати гуворои ноҳия имкон фароҳам овардааст ки фаъолияти соҳибкорон дар самти занбури асалпарварӣ низ дар ноҳияи Рашт тақвият ёбад. парвариши занбури асал дар самти таъмини амнияти ғизоӣ бахши муҳим ба ҳисоб рафта, ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон баҳри беҳбудии он пайваста тадбирҳои судманд меандешад. дар ислоҳоти соҳаи кишоварзӣ низ зиёд намунаи хоҷагиҳои занбури асалпарвар ҷойгоҳи хос дорад. ҳамин аст ки рӯз ба рӯз истеҳсоли асали ватанӣ беҳтар ва ҳаҷми содирот зиёдтар мешавад. ноҳияи Рашт худ табиатан ноҳияи сайёҳӣ аст ва
ҷиҳати иҷроиши ин нақшаи сесола бунёди марказҳои хидматрасонӣ аз ҷониби мақомоти иҷроии ҳокимияти давлатӣ, аз ҷониби соҳибкорони маҳаллӣ зина ба зина мавқеи хешро дарёфтааст. бунёди биноҳои замонавӣ, бунёди корхонаҳои саноатӣ, ин ҳам аз дастури супоришҳои мақомоти иҷроии ҳокимияти давлатӣ ва ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон мебошад, ки барои зиндагии шоистаи мардум муҳайё гардида истодааст. боиси дарҷ аст, ки аллакай дар ноҳияи мо нуқтаҳои сайёҳӣ Рашт, Камароб, Рашт, Ҷафр, Рашт, Ясман ва Рашт Ҳоид ба роҳ монда шудааст, ки дар соли равон аз сайёҳони хориҷиву дохилӣ ба ин минтақаҳои зебои ноҳияи Рашт ташриф оварда аз табиати зебои мо, аз муҳити орому осудаи мо баҳравард гардида. ноҳияи Рашт ҷиҳати иҷроиши дастури супоришҳои ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон ва баҳри шароити арзанда фароҳам овардани мардуми шарафманди ноҳияи Рашт як қатор иншоотҳо дар нақша гирифтаанд, ки бахшида ба 30-солагии истиқлолияти давлатии ҷумҳурии тоҷикистон мавриди истифода қарор мегиранд ва имрӯз барои ҳар як нафари ватандост лозим меояд, ки ҷиҳати ободию созандагии ватан саҳми беназири хешро гузорад, то дар раванди гулгулшукуфонии тоҷикистони мо саҳми он назаррас бошад. воқеан ҳам нақши соҳибкорон дар пешрафти тоҷикистон назаррас буда, он барои расидан ва баланд бардоштани самаранокии фаъолияти корхонаҳо ва ҳамдастии онҳо дар муътадилсозии молиявӣ ба ҷойҳои кории нав таъмин намудани аҳолӣ ва афзун кардани бозори истеъмолӣ нақши муҳим мебозад. ин аст, ки дар рушди минтақаи Рашт саҳми соҳибкорон кам нест. ин навбат баҳри рушди самти сайёҳӣ ва моҳипарварию чорводорӣ дар дараи Камароб пеш аз ҳама ҷиҳати таъмини аҳолӣ бо ҷои кори доимӣ аз ҷониби соҳибкори муваффақи оилаи Сияруфҳо Муҳаммадроиб Шоев дар масоҳати 4 гектар замини кӯҳистон бунёди маркази фароғатии сайёҳӣ, ҳамоми замонавӣ, ҳавзи шиноварӣ, ҳавзҳои моҳипарварӣ, ферма барои чорвои шохдори калону майда ва бунёди дигар хизматрасониҳои сайёҳию омӯиширо роҳандозӣ намудааст, ки корҳои сохтмонӣ идома дорад. дар ҳамин ҷа мақсад устои сангдеволам дута шогирд дорам. инаи бассейна обод кардем. як бинои ҷои 6 мана дар он тараф бош ура обод кардем. дар он тарафи дарё ҳавзи моҳӣ дарозиаш 110 метр, паҳмиш 50 метр. ина ним кардем, бигем ҳаракат додем, ки то фасли сармора ҳамора мақсад девор кунем, тиёр кунем. мо агар муҳоҷират ҳам наравем, агар дар ҳамин ҷа ҷои кор ҳама тарафа муҳайё аст, маоши нағз мегирем. моҳипарварӣ яке аз шуғлҳои сердаромад аст, ки ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон дар баробари дигар самтҳои афзалатноки хоҷагии халқ ба ин соҳа низ таваҷҷӯҳи хоса зоҳир намудааст. маҳз дар доираи ҳамин ҳадаф соҳибкори маҳаллӣ дар мувофиқа бо мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии ноҳияи Рашт дар масофаи зиёда аз ним гектар бунёди ҳавзҳои моҳипарварии нави нодири моҳии гулмоҳиро ба роҳ мондааст, ки корҳои сохтмонӣ идома дорад. ғамхории давлат буд, ки имрӯз ба мо имтиёзҳои бисёр доданд. мо дар ин ҷо ҷои истироҳатгоҳ, ҳавзи шиноварӣ, майдончаи варзиш, мана инҷа ҳавзи гулмоҳии калон хостем, ки ба миқдори 1.5 гектар замин астай. ина инҷа боз катои нав мемонем, ки сайёҳҳо омада истироҳат кунанд, моҳӣ гирифта худашон ба дасти худашон пазанд, худашон хӯранд, ки лаззати дараи Камаро ҳис кунанд. албатта дар ин ҷо ай ҳама боду ҳавои тоза, боду ҳавои нағз ҳаст, ки касе ки инҷа биёд дилашро боз дуюмбора ба инҷа кашида мебиёд, ки дар ин ҷо обҳои тоза, чашмҳои мусаффо, дилкушо ва ки дар ин ҷо боз бисёр боз замбурпарварӣ ҳастай. инҷа ҳама ҳамин чизро мо ба роҳ мондаистем оҳиста оҳиста. нияти асосии мо ба роҳ мондани моҳии парвариши ҳамин дараи Камаров аст, нави гулмоҳӣ. ин ба забони русӣ царский моҳӣ мегӯянд, моҳии тиллоӣ аст.
моҳӣ бо лаззати хуштаъм аст. иқдоми мо ҳамин аст ки ҳаминро ба роҳ монем и дар ҳамин масоҳат иншоалло ҳамин корҳо ҳал мешаванд. дар ҳамин дараи Камаров 4 осоишгоҳ яъне ҷои истироҳатгоҳ сохтанӣ ҳастем. Якташ дар Саёд мегим, ҳоло уна мебинем. Инҷас дар Нӯҳбоғ ҳастай, ба анҷом уже хотима расида истодааст. боз аз инҷа боло дараи назди хити қишлоқи Камаров ҳаст, поёни ҳамдум 1 гектар замин ҳаст барои осоишгоҳ. Унам иншоалло тайёр карда истодем. булдоз техника омода аст ки ҳамонро аз санг озод кунанду ба ҳамин кор сар кунем. Дар ҳамин оянда мақсади асосии мо аст ки ҳамин дара обод шавад. Обод шавад, ободии ҳамин дараи Камарови ободии району ободии райони ободии ҳамин ҷумҳурӣ ҳастааст. Албаттараш дар ин ҷо саҳми калон сардори ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон ба мо имтиёзҳои хуб доданд ки ин ободикориро сар кунем. ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон фазои иқтисодии озод ва як қатор имтиёзҳоро барои соҳибкорони шаҳру ноҳияҳои мамлакат фароҳам овардааст, то ки соҳибкорон бемушкилӣ фаъолият намоянд. аммо бо вуҷуди таъмини ин ҳама имтиёзҳо, соҳибкорон то чӣ андоза дар рушди кишвар фаъолияти назаррас доранд, мавзӯест ки моҳи навбат онро дар ноҳияи Рашт тариқи барномаи таҳлилии сиёсии пешрафт мавриди баррасӣ қарор додаем. замини мазкур ба хоҷагии деҳқонии Сиярён тааллуқ дорад ки роҳбари он соҳибкори маҳаллӣ Маҳаммадроиб Шоев маҳсуб меёбад. бояд тазаккур дод ки 4 сол қабл ана ҳамин мавзеъ ки аз сатҳи баҳр дар баландии 1600 метр ҷойгир аст, заминҳои бекорхӯбидае буданд ки аз ҳисоби бутаву решаи дарахтони ба якдигар печида ҷангалеро пеши назар мемонданду халос. бо ташаббуси соҳибкори маҳаллӣ дар масоҳати 10 гектари ҳамин ҷангалзори беоби мавзеи Нӯҳбоғи даҳраи Камаров боғҳои интенсивӣ бунёд гардида, айни ҳол зиёда аз 3500 адад ниҳолҳо шинонида шудааст ки дар ҳоли нашъунамоянд. инчунин барои баромадани техникаҳои кишоварзию мошинҳои корӣ ба ин баландии кӯҳистон ки дар баландии 1600 метр аз сатҳи баҳр боло ҷойгир аст, соҳибкор дар масофаи 4400 метр роҳи мошингард омода намуда, имкон фароҳам омад то баробари боғдорӣ инчунин кишоварзиро низ дар ин мавзеи мазкур ба роҳ монанд ки аллакай таи 2 сол аст ки кишти ғаллаву картошка роҳандозӣ гардидааст. сарсабзию шукуфоӣ ва пойдории олам албатта ба об марбут аст. дар шароити мавзеи баландкӯҳ дастрасӣ ба об мушкил буда, имсол ҷиҳати шодоб гардонидани ин 10 гектар замини беоби хоҷагии деҳқонии мазкур, сараввал соҳибкори маҳаллӣ дар қисми болоии хоҷагӣ дар як ҷои мушкилгузари мавзеи ишкенҷони дараи Камаров 3,5 километр роҳи мошингард омода намуда, сипас дар шафати роҳи мазкур ба дарозии 1,5 километр қубурҳои обгузар насб карда, заминҳои хоҷагии деҳқонии Сиярёнро шодоб гардониданд. бо омадани об ба ин мавзеъ кор ранги дигар гирифта, дар баробари кишоварзию боғдорӣ баҳри ҷалби меҳмонону сайёҳон, Муҳаммадроиб Шоев ба бунёди 2 иншооти сайёҳӣ дар ин мавзеи баландкӯҳ иқдом гирифтааст. дар доираи оне ки рушди самти соҳибкорӣ дар ноҳияи Рашт дар ҳамкорӣ бо мақомоти иҷроии ҳукумии давлатии ноҳияи Рашт хеле ки якчанд паҳлӯҳои рушди ин ноҳияро ба шумо маърифӣ кардем. ин лаҳза қарор дорем дар баландии 1840 метр аз сатҳи баҳр дар як мавзее ки соҳибкори маҳаллӣ Маҳаммадроиб Шоев хеле ки дигар дастовардҳои ин соҳибкорро яъне ғамхориёву ватандӯстиёнро ба шумо нишон дем. ин лаҳза як ҷое дар ин ҷо дар як мавзее ки воқеан ҳатто истиқоматкунандаҳои маҳаллӣ бовар надоштанд ки ин мавзеъ чунин ободу зебо мешавад. яъне об худаш асоси ободӣ аст. биёд ман гапро ба дароза намебарам, аз забони худи акои Субҳон ако мефаҳмем ки истиқоматкунандаи ҷамоати Боқир Имзода ҳастанд, мегуфтанд ки мисол чӣ гуна имрӯз пешравиҳо дар ин минтақаи Кӯҳистон дордааст. воқеан аз забони шумо ҳаман номо маърифӣ карди шумо Назаров Субҳондин, сокини ҷамоати Боқир Имзода 5 гектари ҳамин ҷангалзоре буд ки рости гап ман дарахтое буданд ки рости гап ҳамин ҷавз ягон на сол истифода бурдан намешидам уҷа на ҷангал шад ҳамина ҳамвор кард замини кишоварзиш кард.
ин роҳе ки ҳозир мебинем ҷа нишон доданд масофаи 4400 метр то ҳамин мавзеъ то мавзеъе ки об омадагия то ҳамин ҷара мақсад бунёд кард роҳро ва истифода дод имсол ҳамин ишкинҷон ҳамин оба барои ҳамин мавзеъра обёрӣ кардан корра шурӯъ кард. худи соҳибкор мегуфтанд ки мисол чӣ гуна ина қадар заҳмате ки дар ин минтақа чӣ гуна хароҷотҳо заҳмат чӣ гуна заҳмат мисол сарф шудаасту барои чанд нафар шароити корӣ муҳайё шудааст ва дар оянда нақшаи чанд нафарро бо ҷои кори идомӣ дар ҳамин мавзеъе ки гарчанде кӯҳистон ҳам бошад шумо обод карда истодаед дар нақша доред? дар ин мавзеъе ки нӯҳбоғ ном дорад ҳозир мо хати обӣ кашидем, роҳ задем, имрӯз инро ба охир расондем. ин як хушбахтӣ аст ки чандин солҳо мардум заҳмат мекашиданд ки об барорем. имрӯз мо насиби мо шуд обро баровардем. бисёр ғайрати сахт кардем, кӯшиши бисёр кардем. дар инҷа зиёда аз 15 нафар аз моҳи март то ҳозир имрӯз кор карда истодиянд, заҳмат кашидаанд, баробари мо меҳнат карда истодиянд, барои ободии ҳаминҷа ҷидду ҷаҳд доранд. истиқлолияти тоҷикон, сулҳу салоҳи Тоҷикистон аст ки ба ин кору кирдорҳо мо сар ба сар шидем, обод карда истодем. ободии мо ободии диёр аст, ободии диёр ин ободии Тоҷикистон аст. мо боварии комил дорем ки ин ҳамаш ҷои натиҷаи ояндаи нек доранд мешаванд. нияти мо. инчунин соҳибкор иқдом дорад баҳри рушди сайёҳӣ ва ба фароғату табобат фаро гирифтани ҷаҳонгардони дохилу хориҷ дар мавзеъҳои қарамандӣ ва сайёҳии дараи Камароб ки табиати афсонавӣ доранду оби фараҳбахши хуштам дар он ҷо аз синаи кӯҳ ҷорӣ мегардад, як осоишгоҳи солимгардониро бунёд намуда мавриди баҳрабардорӣ қарор диҳад ки иқдоми мазкур чандин нафар сокинони маҳаллиро бо ҷойи кори доимӣ таъмин менамояд. дар доираи солҳои рушди деҳот, сайёҳӣ ва ҳунарҳои мардумӣ, ҳукумати ноҳия ва соҳибкорони маҳаллӣ ҷиҳати рушд додани самтҳои афзалиятноки деҳаҳои дурдасти ноҳия камар бастанд. маҳз дар доираи ҳамин ҳадафҳо корҳои бунёдкорию созандагӣ шурӯъ аз маркази ноҳия то дурдасттарин деҳаи он ҷараён дорад. деҳаи поҷаи поёни ноҳия аз шумори ҳамин деҳаҳое аст ки имрӯз симои наву муосир касб кардааст. инчунин дар ноҳия ба аспарварӣ низ таваҷҷӯҳи хосе роҳандозӣ гардида дар ин самт якчанд хоҷагии аспарварӣ фаъолият мекунад. беҳтарин амал ин ободию бунёдкорист ки ба зиндагии мардум файзу эҳсон меорад. имрӯз саҳми соҳибкорон дар пешрафту шукуфоии Тоҷикистон назаррас буда онҳо дар зери ҳимоя ва дастгирии ҳукумати кишвар қарор доранд. бояд ёдовар шуд ки идораи ҳамин хел машинаҳои сохтмоние ки эскаваторҳо яъне дар мавзеи сохтмоние ки парваришгоҳи гулмоҳӣ аз ҷониби соҳибкори маҳаллӣ ба роҳ монда шудааст, идораи ин техникаҳо на он қадар кори осон аст, вале ба ҳар ҳол кӯшиш карда истодем қарор дорем чӣ хеле ки огаҳ ҳастед дар дараи Камароб дар ҷое ки парваришгоҳи гулмоҳӣ аз ҷониби соҳибкори маҳаллӣ Маҳмадроиб Шоев ба роҳ монда шудааст. ва бинандагони гиромӣ, зурии мушт аз иттиҳоди ангушт аст. пас дар партави сиёсати бисёр ҳам дурандешонаи ҳукумати ҷумҳурӣ бояд ки муттаҳидона баҳри рушд додани тамоми самтҳои ҷумҳурии Тоҷикистон, чӣ сохтмону чӣ саноату чӣ кишоварзию ва дигар самтҳо бояд якдилона бо як маром якҷо кӯшиш намоем. ва ин лаҳза барои як ҳамаи шумо саломатӣ, сарбаландӣ дар фарҷоми барномаи таҳлилии сиёсӣ пешрафт.